яке аз намояндагони синфи шерхӯрон зарофа. Зарофа асосан дар қитъаи Африқо, ки хеле гарм аст, зиндагӣ мекунад, яъне ҷондори гармидӯст мебошад. Дар байни ҳайвонот бо қадди баланд то 6 метр машҳур аст. Вазнашон ҳам то 1200 килограмм мерасанд. Дар як рӯз то 30 килограмм алаф мехӯрад, аммо асосан аз шохи дарахтон баргу шохчаҳои сабзи онҳоро мехӯрад. Дили зарофа боқувват буда дар як дақиқа то 12 литр хунро мегузаронад ва то 170 маротиба дар як дақиқа мезанад. Аҷибии ин ҳайвон дар он аст, ки дар як шабонарӯз 10 дақиқа то 2 соат хоб мекунад, вале то 20 соат сабза мехӯрад. Об ҳам кам менӯшад. Дар чанд рӯз як бор об менӯшад, лекин бисёр, то 38 литр об менӯшад. бинед, қадди зарофа аз мошини сабукрав, ки тахминан 2 метр аст, чӣ қадар баланд аст. Зарофаҳо ба инсон корашон нест, агар инсон ба онҳо кордор нашавад. душмани асосии онҳо шер мебошад, вале мабодо ба пои зарофа шер рост ояд, бо як зарба шерро маҷруҳ ва баъзан мекушад. Зарофа 4 сола шавад, ба балоғат ва таваллуд мекунад. вазни бачаи навтаваллудшуда 50 килограмм ва қадаш қариб 2 метр мешавад. бачаи зарофа пас аз 1 соати таваллуд шудан роҳ мегардад. зарофа дар озодӣ то 25 сол ва дар қафаси боғҳои ҳайвонот то 35 сол умр мебинад. шояд шумо пурсед, ки чаро дар озодӣ то 10 сол камтар умр мебинад. сабабаш дар он аст, ки дар боғҳои ҳайвонот ҳамеша хӯрок ҳаст. духтурон саломатии онҳоро ҳамеша зери назорат мегиранд. бемор шавад, зуд муолиҷа мекунанд. вале дар озодӣ бошад, касал шуд, дигар умри дароз намебинад. рӯзона барои ҷустуҷӯи хӯрок то 100 километр мераванд ва дар як соат то 55 километр медаванд. онҳо 2-3 то дар як гурӯҳ ҷамъ шуда ё тӯда то 30 зарофа зиндагӣ мекунанд. аз ҳама аҷоиб обхӯрии зарофа аст. аз сабаби он ки қадаш дарозу гарданаш кӯтоҳ, ҳарчанд он дароз аст ва қариб 2 метр аст, лекин барои қадди 6 метра воқеан кӯтоҳ аст. ҳангоми об нӯшидан пойҳояшро ба ду тараф кушода хам мешавад. таснифи биологии зарофа ба типи хордадорон, зертипи сутунмуҳрадорон ҷое ки косаи сардорон, синфи шерхӯрон, шерхӯрони сумдор ба қатори ҷуфтсумон мансуб мебошад. дар зарофа ангушти чорум нисбатан хубтар тараққӣ кардааст.